Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти Ҷей. Айни замон дар 7 километр қарор дорем. Аз ин тараф бозори Ховарон ва аз ин тараф бошад 9 километр. Хонаи фурӯши имрӯз замон дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем ва худи бинои истиқоматӣ. Аз 7 ошёна иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 6 ошёнаш ҷойгир мебошад. ворид мешавем. дар ин ҷо ҷои зинапоя. дар бино лифт ҳаст дӯстони азиз, марҳамат кор мекунад ва худи хонаи фурӯшӣ. се хонага мебошад бо масоҳати 110 метри квадратӣ дар 6 ошёнаи бинои навастройка. хона дута санузел дорад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона, якум, дуюм, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва дуюм ҳоҷатхонаву ҳаммом. якум ҳоҷатхонаву ҳаммом. хона албатта ки бо барқ ва об таъмин мебошад. ва ин ошхона дӯстони азиз. дар бино отопления гузарондагӣ, батареё часпондагӣ. ва дар ошхона тамошобинони гиромӣ боз мана ҳамин гунак балкони калон аст. мегузарем ба якум ҳуҷра. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед, хона бо таъмири нав ва зебо таъмин аст. дар ин ҷо дуюм ҳуҷра. хубии ин бино дар он мебошад ки дар назди роҳи калон ҷойгир аст дӯстони азиз. марҳамат, роҳи калон ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе мебошад. бо транспорт умуман мушкилӣ нест ва албатта ки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, буғчои кӯдакона, масҷид, бозори Ховарон, мағозаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд. ва ин бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки дидед, хона сехонагаи пурра мебошад. яъне ҳама ҳуҷраҳояш бо ошхонааш треза доранд дӯстони азиз. масоҳаташам бениҳоят хуб, 110 метри квадратӣ. ва ин дуюм ҳоҷатхонаву ҳаммом. ҳар ду санузел бо системаи вентилятсия таъмин мебошанд. нархи хона дӯстони азиз 850 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Домти Ҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хона бо таъмири нав таъмин мебошад ва дар назди роҳи калон ҷойгир аст. ва ба ҳамин аввал мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 1455 15 дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.